салом дӯстон, Криштиану Роналдо дар соли 2023 гапу чап дар бораи ин футболбоз воқеан ҳам зиёд буд. Бозигари португалӣ новобаста аз он ки аз футболи бузурги Аврупо рафтааст, вале то ҳанӯз яке аз чеҳраҳои асосӣ боқӣ мемонад ва ҳамеша дар сархати хабарҳо қарор дорад. Дар охири соли 2023 бозигари португалӣ метавонад аз нигоҳи футболӣ ҳамаро ба зону нишонад. Роналдо боз кадом рекордро нав кард? Аз видео имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Агар то охир моро ҳамроҳӣ кунед, лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои Boxing Dayро дар Премер Лигаи Англия бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бозингари ҷавони дастаи Жирона Савино диққати дастаҳои топи аврупоиро ба худ ҷалб кардааст. Худи бозингар мехоҳад дар дастае ки тарбия ёфтааст мавқеъ пайдо намояд. Ман медонистам ки Труа як қисми гурӯҳи Сити аст ва фикр мекардам ки тавассути он метавонам як рӯз ба Манчестер Сити биравам. Албатта ман бояд дар ин ҷо дар Жирона хеле хуб кор кунам, гуфт ӯ дар мусоҳибаи охири худ. Ва гарчанде ки Манчестер Сити ҳадафи бевоситаи ӯ аст, клубҳои дигар низ ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. Реал Мадрид, Барселона ва Рома аллакай бо Савино алоқа карданд ва эҳтимолан дигар клубҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. Албатта ҳанӯз кори зиёде дар пеш аст ва бисёр чиз метавонад барои бозингари наврас хато равад. Аммо Савино оғози хуб кардааст ва ба назар мерасад ки тобистони оянда ӯ ба як трансфери бузургтаре омода аст. Бозингари мазкур дастпарвари Атлетико Минейро мебошад. Дар Жирона ӯ ба ҳайси иҷора бозӣ мекунад. Аз як тараф шаҳриё метавонанд ин футболбозро бо нархи 30 миллион евро бихаранд. Аз тарафи дигар бошад қисми зиёди андешаҳо дар эътиқод барон ҳастанд ки агар Савино дар аренда дар Испания монад, барои пешрафти худи ӯ беҳтар мешавад. Карьераи ӯ ба мисли дигарон аз дастаи маҳаллӣ дар Бразилия оғоз шуд. Пас он клуби Атлетикои Бразилия ин бозингарро ба сафи худ дар овони наврасӣ ҷалб намуд. Баъди ин Труа ки дар Бразилия решаҳои чуқур дорад, бо нархи каме бештар аз 6 миллион евро гирифт ӯро. Хотиррасон мекунем ки соли 2020 Holding City Group ки дар он Man City ва дигар клубҳо ворид мешаванд, дастаи Труаро хариданд ва акнун мисли бисёриҳо Савино умеди ворид шудан ба Премер Лигаи Англияро дорад. ПСЖ бозингари ҷавони бразилӣ Габриэл Маскардоро ба сафи худ ҷалб мекунад. Фабрицио Романо ин хабарро аллакай тасдиқ намуд. Нархи гузариши ӯ 22 миллион евро буда, 2 миллиони дигар ҳамчун бонусо ба Коринтианс пардохт карда хоҳанд шуд. Музокирот байни клуби Париж ва Коринтианс дар марҳилаи ниҳоии худ қарор дорад. Дирӯз ҷонибҳо дар бораи шартҳои созишнома ба мувофиқа расиданд. Нимҳимоятгар ба ПСЖ бо умедҳои калон меояд. Хати нимҳимояи парижиё ба беҳбудӣ ниёз дорад ва кор дар ин самт аллакай оғоз шуд. барои анҷом додани ин муомилот танҳо омода кардани ҳуҷҷатҳои зарурӣ боқӣ мондаасту халос. ғайр аз ПСЖ ҳамчунин дастаҳои Барселона, Челси, Ливерпул ва Арсенал талоши ҷалби ин бозингарро карданд ва аммо талаботҳои дастаи бразилиро танҳо ПСЖ қонеъ карда тавонист. Дар соли 2023 Габриэл дар чемпионати Бразилия 18 бозӣ гузаронида 1 гол ва 1 асист кардааст. ҳуҷумкунандаи нави Барселона Витор Роке ба Каталония парвоз намуд. ӯ бозингари Барса мешавад. Клуби Каталония хабар дод ки форвард ба Барселона омадааст. Дар аввал нақша шуда буд ки футболбоз тобистони соли 2024 ба Барса пайваст мешавад. баъдан маълум шуд ки Барселона ба ҷои гаве ки осеби ҷиддӣ бардошта аз саф барои як мавсими пурра берун шуд, Рокеро сабти ном карда нест. Дар ҳамаи хабарҳо дар мавриди нархи Роке чунин омадааст ки Барселона барои ӯ 35.10 миллион евро пардохт мекунад. Пас аз он маълумот пайдо шуд ки Каталониё мехоҳанд пардохти муқарраршударо аз 35 то 30 миллион евро кам кунанд. Пас аз ин Атлетико Паранаенсе ба Барса шартҳои худро монд. ба Барселона барои тайёр кардани ҳамаи ҳуҷҷатҳо танҳо як рӯз вақт дода шуд. Барса барои Витор ҷамъи 31 миллион евро пардохт хоҳад кард ки ин аз нақшаи аввал бештар аст. тибқи хабарҳо Роке дар Барса 39 миллион евро маош дар як сол хоҳад гирифт. дар ин мавсим форварди 18-сола дар 45 бозӣ 21 гол задааст. ҳарчанд дар Бразилия қаҳрамон дастаи Палмейрас шуда бошад, ҳам Витор Роке яке аз чеҳраҳои асосии чемпионат буд. Барса ба ӯ сахт ниёз дорад ва тобистонро интизор нашуда ҳамин ҳоло мехоҳад ҳамаи кору дар трансфери ин футболбоз ҳал кунад. худи Роке аллакай дар Каталония қарор дорад.
Криштиану Роналдо дар маҷмӯъ дар соли 2023 53 гол дорад. То дишаб футболбози хатти ҳуҷум дар ҳисоби худ танҳо 51 гол дошт. Дар бозӣ бо дастаи Карим Бензема Ал-Иттиҳод Роналдо дубл кард ва ҳисоби голҳои худро дар соли ҷорӣ ба 53 адад расонд. Бо ин дублаш Роналдо аз Харри Кейн пеш гузашт ки дар соли 2023 52 гол дорад. Мбаппе ҳам бо 52 голаш паси сар шуду, Холланд бо 50 голаш дар соли ба анҷом расида истода дур монд. Барои Криштиану ин дубли 157 дар карьерааш мебошад. Аз рӯи ҳисоби дублҳо Роналдо бо Месси баробар шуд. Ҳам аз рӯи бозиҳое ки дар он Криштиану 2 ва бештар аз он гол задааст, аз Месси пеш аст. Роналдо дар 220 бозӣ камаш 2 гол задааст ва Месси бошад дар 214 бозӣ. Барои Криштиану ин натиҷаи хеле муҳим аст. Ӯ бояд собит кунад ки ҳатто дар чунин синну сол метавонад дар қатори беҳтаринҳо бошад. Харри Кейн ва Мбаппе ки пас аз ин дубл паси сар шуданд, дигар дар соли ҷорӣ бозӣ нахоҳанд кард. Рақобатҳои навбатии Бавария ва ПСЖ дар соли 2024 доир мешаванд. Онҳо ягон имконияти гузаштан аз ҳамлагари португалиро надоранд ва аммо ҳамлагари дастаи Манчестер Сити Эрлинг Холланд имконияти хуб дорад то барои беҳтарин нишонзани соли 2023 шудан талош варзад. Манчестер Сити то охири сол 2 бозии дигар хоҳад гузаронид. Як рақобат бар зидди дастаи Эвертон рӯзи 28 декабр баргузор гашта, бозии дигар рӯзи 30 декабр бар зидди Шеффилд Юнайтед хоҳад буд. Ҳар дуи даста аз қисмати поёнии ҷадвал ҳастанд. Ҳамлагари норвегӣ имконияти зиёд кардани голҳоро дар ин бозиҳо дорад. Айни замон ӯ 3 гол камтар аз Роналдо дар соли ҷорӣ дорад. Аммо гапи дигар он аст ки худи Криштиану ҳам то тамом шудани сол як бозии дигар хоҳад гузаронд. Ин рақобат рӯзи 30 декабр бар зидди дастаи Алтавун баргузор мешавад. Ӯ метавонад аз 53 гол ҳам бештар бизанад. Дар рақобат бо Алтавун Криштиаnuро дар ҳайати асосӣ интизор шудан кори табиӣ хоҳад буд. Ҳар боре ки дар бораи миқдори голҳо дар як соли тақвимӣ ҳарф меравад, дарҳол рекорди Месси бо 91 голаш дар як сол ба хотир меояд. Дар ин ҷо бояд ин шумора ба хотир оварда мешуд. Ба ҳамин тамом бояд дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.